از 12 تا 15 март дар ҷумҳурии номусоидии вазъи ҳаво боқӣ монда, дар ноҳияҳои водигӣ ва доманакӯҳӣ, асосан дар намуди борон, дар ноҳияҳои кӯҳӣ бошад борону барф, инчунин дар баъзе ноҳияҳо бориши бошиддат борида, раъду барқ ва жола аз эҳтимол дур нест. 12 ва 13 март низ дар минтақаҳои алоҳидаи кӯҳии ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бориши пуршиддат дар назар аст. Давоми ин ду рӯз дар баъзе минтақаҳои кӯҳӣ ва доманакӯҳии ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, вилоятҳои Хатлон ва Суғ хавфи сар задани зуҳуроти селӣ, дар минтақаҳои кӯҳии ғарбии вилояти Кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ хавфи фаромадани тарма боқӣ мемонад. 12 ва 13 март низ дар минтақаҳои алоҳидаи кӯҳии ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ бориши пуршиддат дар назар аст. Давоми ин ду рӯз дар баъзе минтақаҳои кӯҳӣ ва доманакӯҳии ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ, вилоятҳои Хатлон ва Суғ хавфи сар задани зуҳуроти селӣ, дар минтақаҳои кӯҳии ғарбии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ хавфи фаромадани тарма боқӣ мемонад. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба таваҷҷӯҳи сокинон ва меҳмонони кишвар мерасонад, ки тибқи маълумоти агентии ҳавошиносии Тоҷикистон то поёни ҳафтаи ҷорӣ ҳавои номусоид боқӣ мемонад. Ба ноҳияҳои кӯҳии кишвар бориши барфу борон дар назар аст. Дар ноҳияҳои вилояти Хатлон ва Суғ, қисмати ғарбии вилояти Кӯҳистони Бадахшон, ҳамчунин ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ лағзиши тарма, резиши санг ва омадани сел эҳтимол дорад. ҳамчунин болоравии сатҳи об дар рудхонаҳои Ёхсу, Қизилсу ва дарёҳое, ки аз қисмати ҷанубии қаторкӯҳои Ҳисор ҷорӣ мешаванд, аз эҳтимол дур нест. бо дар назар дошти оне ки рӯзҳои охир ҳавои номусоид боқӣ мемонад ва боришоти барф дар махсусан дар ағбаҳо зиёд мегардад, Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон бори дигар эҳтиромона ба диққати ронандагон мерасонанд, ки пеш аз баромадан ба сафар тариқи шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд, Душанбе Хорух, Душанбе Рашт, Лахш ҷумҳурии Қирғизистон дар мадди аввал бояд ки оид ба ҳолати роҳҳо, боду ҳаво маълумот гирифта, баъдан сафари худро таҳризӣ намоянд. Аз ҳама муҳимаш бояд ки воситаҳои нақлиёти худро омода созанд, то ин ки аз ҳодисаҳои нохуш эмин бошанд. Боду ҳавои баҳорӣ албатта боришоти зиёдро пеш меорад ва бояд қайд намуд ки ин боришот ба рух додани ҳодисаҳои табиӣ ва зиёд гаштани онҳо мусоидат мекунад. Бинобар ин Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ба диққати аҳолӣ ва ба диққати шаҳрвандоне ки нияти сафар кардан доранд ба кӯҳҳо ё ин ки ба назди обанборҳо бори дигар муроҷиат карда хоҳиш менамояд ки дар ин рӯзҳо бояд ки аз ин корҳо даст кашанд. Махсусан муроҷиат мекунем ба шаҳрвандоне ки дар доманакӯҳ ва кӯҳсор зиндагӣ мекунанд ва хоҳиш менамоем ки ҷиҳати пешгирӣ намудани ҳодисаҳои нохуш бояд ки аз роҳандозии корҳои саҳроӣ, ҷамъоварии он растаниҳои табобатие ки дар кӯҳсоре ки доманакӯҳ мероянд худдорӣ кунанд ва аз ҳама муҳимаш бояд ки аз чаронидаи чорвои худ дар чарогоҳҳои кӯҳӣ ё ин ки доманакӯҳӣ худдорӣ кунанд, чун оморе ки дар Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ҳаст, дар аввали ҳафта дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми омадани сел мутаассифона 2 нафар шаҳрвандони мо ба ҳалокат расиданд. зарур дониста мешавад ки аҳолии муқими доманакӯҳҳо ва манотиқи кӯҳистонӣ бояд ба ҳолати бомҳо диққат диҳанд, аз ҷумла хасрубаҳоро сари вақт аз ҷӯйборҳо тоза кунанд, то оби зиёди борон ба ҳавлиҳо ворид нашавад. Иброҳими Неъмат, Наврӯзи Суннатло, шаҳри Душанбе, Ҷаҳонамо, Хабар.